салому дуруд ба шумо дӯстон бинандагон ва подписчикони муҳтарам дӯстдорони сомонаи канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми дур аз ватан ва мардуми сарбаланди тоҷик. дӯстон, имрӯз 15 майи соли 2026 як навори зинда баҳри шумо кардем дӯстон, ки ба шумо маъқул мешавад. касоне ки нав омадед, меҳмон бошед, агар хоҳишманд ҳастам лайк ва обуна шудана фаромӯш накунед. барои қабули реклама дӯстон, хона аст, мошин, замин, мол маҳсулот, чизе ки бошад, марҳамат дар рақамҳои рӯйнор буда дар WhatsApp муроҷиат кунед. мо дар хизмати шумо ҳастем, подписчикони муҳтарам. биёед ами қиссаро кӯтоҳ мекунем. мақсад аввалӣ мегзарем ба эълони аввалмон. эълони аввал чие дӯстон? 250,000 сомонӣ бародарҷонро шумо дорена? зуртон намераса ки аз шаҳри Душанбе мақсад квартира бигиред барои хитона? бибинед бародарҷонон, дар Ленский район, дар кӯчаи Ҷавонон, назди ошхонаи Баҳор, назди нотариуси Навда анамин дом шида истодааст. дар моҳи ноябри соли 2028 пурра, яъне ки ремонтуш тамом мешавад. ами хонаро метавонед ки шумо бигиред. апамон мега ростима гирифтагима, ана маблағ дар кор аст, бо як қасуми ҷогаи дорам, мехоҳам ки ба квадрати калонтар, яъне ки харидорӣ кунам. дар ошонаи ҳафтум мешавад 45 метри квадрати. гуфтем то моҳи ноябри соли 2028 тамом мешавад ана ҳамин дом, сохтмонаш, яъне то переделкаош бардору карда метавон, дар тирезаҳоро низ часпанда метавад. 250,000 сомонӣ бардору харида мемонед. 2 сол пас насиб бошад, дар шаҳр шумо соҳиби квартира мешавед. ина марҳамат 2 сол амоқа нест. шумотон меҷихем ҳуй мекунем, мегзара вақт. ихтиёртон ак, маҷбуртон намекунам. эълони дем мегзарем дӯстон. ура касе ки мисол бигира, агар бизнес кунад, шахтон фаҳмидем. хонаи фурӯшӣ дӯстон дар ноҳияи 5 дар ҷамоати деҳоти Сомонӣ 3. хона дӯстон дорои 3 ҳуҷра ва 20 сотиқи дигар бо даҳон осон аст бардоро. 20 гуфтан, ки соҳиби 20 сотиқ шудан бениҳоят душвор. 290,000 сомонӣ. айни ҳол гуфта истодан, ҳатман бардоро акада занг бизане. айни ҳол дар шаҳри Русия аст, аммо рақамҳои дастиш низ кор мекунад. +7 916 504 2062 WhatsApp аст. касоне ки дар ғарбӣ ҳастем, марҳамат занг занед. 20 сотиқ замин. гирдаш бошад ана маҳкам. 3 хона дорад плюс бардор азиз. оғилхона низ ҳаст, ҳаммом аст, ҳоҷатхона аст, хулоса ҳама ҳаст дӯстон. наздик ба мактаб медпунк. наздик ба мактаб ва медпунк аст. дар бораи чизу чорааш бардоро ҳичи мо нагуфтан, шояд ки ба чизу чорааш битатон. 2 рақам гузоштагем, хоҳишманд ҳастам, харидоро марҳамат занг бизанед. касе ки мисол бига барои ради интерес шарт неста, шумо занг бизанед дӯстон. хонаҳо дарунаш веранд кардаги бардоро. ремонт, яъне қоидави фақат дар омадан асту, зиндаги асту, халос дӯстон. инак мегзарем ба эълони сеюмон. озир иҷа бо бародармо худаш гап мезанад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ҳамадонӣ, Московский, дар навбунёди ПМК дӯстон. дорои 3 ҳуҷра ва 6 сотиқ замин бо даҳон осон. таъмирҳои хонаро озӣ бо худатон мебинед дӯстон. бо таъмир нарх бошад 400,000 гуфта истодаанд. боз муомила дора ҳатман. тамос гиред тариқи WhatsApp 2 рақам гузоштагӣ 918 26 28 20. дар ин WhatsApp дорад 004. ин рақами мегафони акамон 33 74 59. дар ин бошад дастӣ. масъалаи об бардоро, масъалаи барқ, ё яъне ки мушкил нест. ҳуҷҷатҳо ҳама 100% ия бо акамон худаш гап мезанад. хашрак хитом бабинед. лайкора ҳатман бизанед. салом алайкум ака. хонаи гуфтагӣ нами хонаи карочи ҷадда тара дора. исқатиам брай мешава, исқатиам брай мешава. на району қадури неста, қариба 33 закаскини 10 11 ам хели мешава. рай калон бурой 3 мерай ба района қариба. пишти хона мешава карочи на драндроме. 4 тарафш маҳкам, покиза ҳама. баня, туалет, алохона, ҳуҷая
جا اولاد اغلی 15 با 380 короче таҷа качай замонави қоидави аммо дора опу свет агароткорӣ кагиай пеши хона ҷа хатҳаи лесинса ягон зумона мешава дрни хона медроем дрни хона дромем ҷа калидори 7 ва 3 короче ҷа хонаи гулакона короче 3 ба 4 короче ҷашта як хонаи 3 ба 5 иштам як хонаи дига 3 ба 5 короче иҷам як хонаи 3 ба 5 дӯстон ба эълони чорум мегзарем. Аз сабабе ки раҳи мо дуртар аст натонистем рафта хонаро аз наздик видеонавор кунем. Агар ман худум камера видеош мекунам дигар хел мешид. ана хонаи навбати монбардоро боз дар ноҳияи ҳамадонӣ дар кӯчаи Ориона. бибинед чӣ хел номи зебо. 2 ҳуҷра дорои 5 сотиқи замин сразу нархша мегум тонбардори азиз 270 000 сомонӣ. боз ҳатман муомилаи зебо аз номи канали ман. 2 то рақам аст дӯстон, маромад занг бизанед 985 513 337 дар ин бошад дастӣ 201 513 337 дар ин бошад ватсап дорад дӯстон. масъалаи иваз ҳастай. касе ки мақсад дар шаҳр агар хона дошта бошад бардорҷоно мега ҳамин хонаро метимтон хонаи квартира фарқ надорад ҳамин хонаро метатона боз болои даркор 60 сумтон мета агар ки нархи хонаи шумо вазминтар бошад. гирду атроф маҳкам дӯстон дар сангови чапаев дӯстон хонаҳо бошад 5 ба 3 деволҳо бошад бо семен блок ва аз дарунаш бошад бардор азиз бо кирпичи хом яъне ки чиндагӣ ҳастай. чортарафа маҳкам бардор азиз дарвоза заги ана бошад тарафи кӯча 4 тараф 3 тараф роҳ аст шояд ки хитон дида истоданд. ина марҳамат касе ки харидор бошад ай номи канали ман занг бизана боз ҳатман муомила. эълони панҷам аз сабабе ки бениҳоят дароз дӯстон хонаи фурӯшӣ ва зебо дар ноҳияи Хуросон дар шаҳре ки уяли деҳаи вахш дар дигар каналҳо ҳам ростига монда будемш бардоро хай дида будем мо ваъда кардем ки як хонаи шуморо дар 3-4 канал яъне ки видеонавор мекунем дар кор шавад аз наздик рафта ки ҳамаи мардуми ҷумҳурии хидмон бибинад ки дар ҳамин тарафҳо хона ҳаст. ина марҳамат дӯстон 3 дар хона плюси боз подвал дорад ва дорои 4 сотиқи дигар замин дорои 4 сотиқ замин дӯстон ана бошад тарафи подвал ки хитон дида истоданд. гуфта истодан 420 000 нарх неки дӯстон ҳатман муомила боз дорад. аз номи канали ман занг бизанед. масъалаи мактаб дӯстон ки фарзандаку шумо азоб намекашад максимали бошад 5 минут ра я пачкаси ҳамчикам намегзара бардоро яъне ки хурда мерен зуд мерасем. беморхона бошад ҳаст дар лаби роҳ дар шоҳроҳи бохтар ва душанбе аст ноҳияи Хуросон. об ва барқи доимӣ дӯстон дорад. ремонтҳои хона бад нест. хитон дида истодаен касе ки мисол агар бахарам бага аз наздик ҳатман дӯстон рафта я проверка кунед хонаро бибинед ҳатман. масъалаи ҳуҷҷатҳо ҳама 100% қоидавӣ яъне ки шарт нестай дилтон дур равад. шароити зиндагӣ кардан дар ин тарафҳо зӯрай ростӣ бардоро жалка нест ку хи лайкора бизане ҳеҷ намера гӯш кунед. хонаи замин молум асо техника чизе аст дӯстон дар рақамҳои муроҷиат кунед. насиб бошад дар норҳои баъдӣ аз наздик рафта видеонавор мекунем ва баҳри бинандагон пешниҳод мекунем. хонаҳои шуморо низ дар дараҷаи максималӣ паҳн мекунем ки тамоми ҳамватанони хидмон бибинанд ки дар ин тарафҳо хона аст. ба шумо ташаккур ки то ҳамин дам бо ман будед. миннатдорам аз шумо. паноҳтон ба худо.